ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиҳатем. дӯстони азиз, имрӯза видео хостам каме ҳам бошад бо шумо аз наздик шинос шам. дар бораи худам ва фарзандом каме ҳам бошад барои шумо нақл кунам, то ин ки шумо аз наздик донен. дӯстони азиз, ман 33 сола, шавҳардор ва соҳиби ду писарчаи нозанин. шукронаи Аллоҳ, алҳамдулиллоҳ. соҳиби ду писарча Аҳмадҷон ва Эмомалиҷон. мумкин духтаро шумо ҳозир фикр кунед ки барои чи 33 солаву бачаакош иқа майдаҳанд. дӯстони азиз, ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам. пеш аз нақл кардан мехоҳам ки ин видеоро фақат занҳо бинанд. ин видеои ман фақат барои занҳоай. духтаро, вақте ки ман 2006 ба шавҳар баромадам, баъди хатми мактаб, ман ягон ҷо дохил нашидам, ягон маълумоти олӣ ҳам надорам. ба шавҳар баромадем. дӯстони азиз, ман солҳои дароз соҳиби фарзанд нашидем. баъд ба тамоми табобатҳоро дар Тоҷикистон кардем. дар уҷа соҳиби фарзанд нашидем. баъд Россия омадем. ҳамин табобаткунӣ мо чанд қад давом дод. тӯли 8.5-9 солда баъд мо соҳиби фарзанд шудем. фарзанди чӣ хеле мегӯянд, беҳад ждат кардем, интизор шудем. лекин шукронаи Аллоҳ ки баъди 8.5-9 сол Аҳмадҷони ма шид. ҳазорон бор шукронаи Аллоҳ мекунам ки ин рӯзҳои хурсандиро барои мо худованд дод. дӯстони азиз, вақте ки мо Россия омадем барои табобат, дар Россия 1 солу 1 моҳ ман табобат кардам. духтурои беҳад духтурои босавод қати баромадем. духтурои беҳад мефаҳмидагӣ қати табобат кардем. баъд нашид, бо мара 1 моҳа Тоҷикистон роӣ кардан. 1 моҳ эсодам, бо обратно омадем. бо табобата давом додем. дӯстони азиз, қариб 2.5 сол, 2 солу 8 моҳ, 7 моҳ бигем. дӯстони азиз, мо табобата давом додем. мумкин ки иҷа мавқеашро фаҳмондарам натонам духтаро, барои чи ки хела шид. дар муддати ҳамин табобати ма кардагӣ, мара шавҳарам дохил карданд дар школа сервис, парикмахер, стилист. ман хондам, диплом гирифтам. дӯстони азиз, ҳамахе духтур ма давом додан гирифтам. чӣ хеле ки гуфтам, ҳамин тӯлони ҳамин давом додани ҳамин дар Россия табобати ма, лечени ма қариб 2 солу 2.5 сол, 2 солу 7 моҳ, 2 солу 8 моҳ ҳамихе буда, агар хато накунам, давом дод. шукронаи Аллоҳ, баъде ки диплома ма гирифтам, духтаро 1 моҳ дар салон кор кардам ки Аҳмадҷонам шид. баъди ҳамин ма дига дар ягон ҷо кор накардам. дар ягон салон кор накардам. шавҳар ман иҷозат надод, хмам нахостам дига. баъд дӯстони азиз, Тоҷикистон мо рафтем. Аҳмадҷонам дар Тоҷикистон таваллуд шиданд. арӯсҳо меомаданд. кам кам ман дар арӯсҳоро соз мекардам дар хона. лекин Аҳмадҷони ма беҳад кӯдаки ганда буд. бигем ки шабу рӯз ман хоб намерафтам. дӯстони азиз, баъд мегуфтанд мара ки ака 8.5-9 сол хела дам гирифтӣ, ака нигоҳ кун. лекин баъд чӣ хеле ки гуфтам, дига арӯсҳорам соз накардам, дига қабул накардам. фақат айдами ҳамё овора. ҳозир чӣ хеле ки мебинед шумо, мо дар Россияем. аллакай 4 сол шид, ихе меомадем мерафтем, ихе бисёри баъд намесодем. 4 сол шид ҳозир постоянно дар Россияем. Тоҷикистон оли нарафтем. иҷадам бисёр духтаро гуфтанд ки ҳамин кортона давом тиен. мисол арӯсҳоро соз кунен, дар хона мешава ки кор кунен. мисол стрижка, краска, милирование, ҳам хеле чизҳо. рости шавҳарам иҷозат надоданд. гуфтанд ки не, ҳамин кӯдакҳо ма нигоҳ кун, бачаҳо ма нигоҳ кун, ҳамиш басай. яъне хеле дӯстони азиз, ба фикрам ки хела ин гапҳоро мумкин ки хела корҳои гузаштагӣ
мисол чизое ки ҳозир гап задам мумкин хелаш аёдам биромадагист, фаромӯш кардагиам. барои ҳама дӯстони азиз, ман ай хирсандӣ, ман ай мисол ҳавасиёма канала кушодаем ки бачаҷонора видео кунам, бачаҷонора сёнка кунам. инемихе дӯстони азиз, каме ҳам дар ёдам буд вақтҳои гузаштагиём барои шумо нақл кардам духтаро. барои ҳама духтарое ки бефарзанден, ҳеҷ вақт ноумед нашавен, ҳама вақт пуртоқат боше, ҳама вақт фикр накунем ки бисёри духтарора мебинам, мефаҳмам бечораро мегӯм ки барои чай шавҳоратон ҷудо шудем, мегӯянд ки кӯдакдор наштем, фарзанддор наштем, мегӯм чанд сол шид, 2.5 сол шид, 1.5 сол шид. бовар кунем, ман ҳайрон мешавам, мегӯм нахо дар 2.5 сол, 1.5 сол ё 3 сол мисол ҷудо шаванд, табобати хушрӯрам накунанд, зайзанашон ҷудо шаванд. чӣ хеле ки ман гуфтам, мо 8.5-9 сол тамоман хеле гапу кор набуд барои ҷудошавӣ. шукронаи Аллоҳ мекунам. лекин дӯстони азиз, ҳеҷ вақт ноумед нашавед, ҳама вақт аз худо талаб кунед. худованд меҳрубонай, бандаша ҳеҷ вақт ноумед намекунад. духтурои соз биёвед, духтурои нағз биёвед барои табобат. якумш худованд, дуюмаш ки духтури басаводам и сабабай ки табобат мекунад ва шумо соҳиби фарзанд мешед. инемихе дӯстони азиз, барои бефарзандо гуфтанем ки худованди меҳрубон, аз Аллоҳи меҳрубон дуо мекунам ки ҳамаи хушиҳои зиндагиро ба шумо, чӣ хеле ки ман ҳамаи хушиҳои зиндагиро дидестам ба ҳамаи фарзандом, ки ҳар як қадами ё, ҳар як хандаи ё барои мои хирсандия ё хушбахтия. ҳамаи рӯзоро барои ҳамаи шумо ман таманно мекунам духтаро. ҳеҷ вақт ноумед нашавен. чӣ хеле ки гуфтам, аз худованд талаб кунен барои шуморам соҳиби фарзандои солим кунад ва ҳамаи муроду мақсадотон бирасем. инемихе дӯстони азиз, мумкин ки ман чӣ хеле ки мегӯянд, ягон гапо ман хато задам, ягон нофаҳм мисол задам. аҳамият натиҳен духтаро. ҳатман фикротонро нависен дар комментария. агар канали мо барои шумо хуш омада боша, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед, чунки канала ман чӣ хеле ки гуфтам, аз ҳавасиёи бачаҷоно кушодагиам. ин канал барои ҳамёи асос, ҳар лаҳзаву секунди ҳамёра ман ҳар хирсандимона видео мекунам, чунки мегӯм калон шаванд, ёдоварӣ беста. бисёра аҳмадҷон мара савол метиҳад ки мара ай куҷо гирифтаен, мегӯм ай магазин харидем. гуфта шӯхиш мекунам, ҳозир барои чӣ ки ҳечро намефаҳмад, намедонад. намехе мега мара хариден, мегӯм ҳо аз куҷо медонад ки иқа солҳо, иқа барои и чӣ қадар солҳо, чӣ қа чизо даводаву кашокашҳо барои мисол ин рӯзои хирсандӣ буд ки ба ин рӯзо биёем бирасем. бо ин фарзандо фақат намехе прогулка мекунем. мумкин духтарози шумо бигӯем ки ва 8.5-9 солда шавҳари истодаи ха. шукронаи Аллоҳ мекунам ки худованд ҳамаро ҳамехе пурсабр кунаву аз зиндагиёшон ҷудо нашаванд. баъд меваи сабр ширинай мегӯянд дӯстони азиз. ина меваи сабра, чӣ хеле ки шумо дидестед. ҳазорон бор шукрона мекунам. намехе дӯстони азиз, имрӯз видеои мо фақат. намехе дӯстони азиз, ҳатман фикротонро нависен. ман дар ҳамаҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. фикру ақидаҳои худтонро нависен. раҳмат ки то охири видеоро бо ман буден, бо мо буден. дастгириро фаромӯш накунен. то видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.